Herkese merhabalar. Dostum aziz, şumara подписчикои мо 1000 гузашт. Балама шумо ташаккури зиёд ки бо ман будед. Махсусан ба ҳамон шахсоне ки аз шуморае ки 100 кас, 150 кас будем, аз ҳамон замон дастгирӣ мекунанд, комментарияи хуб мекунанд, гапҳои хуб мезананд. Ба ҳамонҳо ташаккури махсус. Чок саолун. Достон аз иншоалло ки 10,000 подписчикро ҳам якҷоя мебинем. Хуб достон азиз, дар ин видео мехоҳам дар бораи он ки чӣ хел ман забони туркиро ёд гирифтам. Яъне ба он саволе ки ака шумо туркиро чӣ хел ёд гирифтем? Ҷавоб гардам. Достон азиз, пеш аз оне ки ба ҷавоб шурӯъ кунам, яъне ба фаҳмондан шурӯъ кунам, ҳаминро гуфтам будам ки ман барои омӯхтани забони туркӣ ягон хел курс нарафтам, ҳатто ягон хел китоб нахондам. Китоб барои омӯхтани забони туркӣ. Ҳамаш дӯстони азиз тавассути ҳамин YouTube ва боз Google переводчик. ҳозир мефаҳмонам ҳамашро. Пеш аз омӯхтани ягон чиз аввал бояд хоҳиш шавад, хоҳиш ва мақсад. Дӯстони азиз, вақте ки ман забони туркиро пеш аз шурӯъ кардан, сабаб ҳамин як оддӣ кинои туркӣ шуд. Оддӣ як кино ки ҳамон замон рафта истода буд, ин сериали Чукур. Дӯстони азиз, моҳҳои август буд, ба фикрам моҳи август солҳои пеш, якчанд сол пеш, сериали Чукур, яъне сеюм сезон ба охир расид. Жидат кардам ки чорум сезон набаромад. Як вақт бинам, хато накунам агар охирои моҳи октябр буд, як вақт бинам ки аз канали туркияшон, яъне аз ҳамон канали официалии Чукур ки бо забони туркӣ аст, як вақт бинам сезони чорумаш аллакай сар шудааст. Ҳамин тавр сезони чорумашро ман аз моҳи ноябр сар кардам диданашро. Дар баробари тамошои ин филм ба омӯхтани забон шурӯъ кардам, чунки вақте ки якум сериалашро гузоштам, якум сериал чорум сезонро, касоне ки дида бошанд мефаҳманд, намефаҳмидам, фаҳмиш буду кам. аз 20 калима як калимаашро, ду калимаашро мефаҳмидам, тамом. баъд дӯстони азиз хостам ки ҳамин филмро озод тамошо кунам, озод бо забони худаш. Бо омӯхтани забон шурӯъ кардам. Як дафтари луғат кардам аввал барои калимаҳое ки намефаҳмидам, дарро менависам, баъд аз дидани филм тарҷума мекардам тавассути Google переводчик. дӯстони азиз, вақте ки ба дарс мерафтам, ба дарси донишгоҳ, ҳатто дар роҳ, дар автобус дар дастам як дафтару як ручка, дар пеш телефонро гузоштам, кино тамошо карда истодам. ҳам кино дида истодам, ҳам дарс гузошта истодам. гӯё киноро мебинам, калимае ки намефаҳмам пауза мекунам, киноро дар дафтари луғат менависам, боз киноро давом медиҳам. ҳамихел ҳамагӣ хато накунам, агар 2 ё 3 саҳифа луғат шуд, тамом. ки боз дар баробари ин филм, бо ин филм қонеъ нашуда, боз дигар маълумотро ҳам гирифтам. Албатта аз YouTube ҳам видеоурокҳо тамошо кардам, якчандто. агар ки ҳамаашро ҷамъ кунем, ҳамаи видеоурокҳое ки ман барои омӯхтани забони туркӣ тамошо кардам, ҳамаашро агар ҷамъ кунем 1 соат ҳам намешавад ба фикрам. аз видеоурок агар ягон калимаи нав шавад, дар дафтари луғат менависам. Аз филм агар ягон калимаи нафаҳмидагӣ бошам, менависам. боз дӯстони азиз, сурудҳое ки маъқул буд, сурудҳое ки ҳис мекардам ки маънои хуб доранд. Масалан, як сурудро тавсия медиҳам ки Яздостон, номи сарояндааш аз хотирам баромад. Яздостон ин маънои хело хуб дорад. ҳамонро ҳамаашро нависта тарҷума кардам. Як суруд, боз як филм барои омӯхтани ҳамин забони туркӣ хело кӯмак кард. тарҷума кардам, калимаҳошро аз ёд кардам. Вақте ки тарҷума менависам, боз як бор дигар
дар Google тарҷума мекунам, мебинам, мехонам, аз ёд мешавад. бо ҳамин якчанд калимаҳо аз ёд шуд, оста фаҳмиш пайдо шуд. Фаҳмиши ин калимаро медонам, калимаи байнашро, калимаи ахирашро, ҷумларо пайваст мекунам. бо ҳамин ҷумларо маънояшро мефаҳмам. ба дидани филм давом додан гирифтам. Аллакай дӯстони азиз, аз моҳҳои декабр озод филмро тамошо мекардагӣ шудам. яъне забони туркиро озод мефаҳмидагӣ шудам дар муддати 1 моҳ. ҳар вақте ки холӣ шудам ба омӯзиш сар мекардам. омӯзиши ман ҳам омӯзишам нагӯям мешавад ба дидани кино ва кино тамошо шурӯъ мекардам. вақте ки бекор шудам, кино ва дар барам як дафтар, ҳеҷ набошад, дар заметкаи телефон сахран мекардам. бо ҳамин луғатомӯзиам, яъне луғатое ки медонистам, шумораашон зиёд шуд. ҳамаашро ман ба дафтар нанависам, сабабаш танбалӣ кардан хушам наомад. ҳамон қадаре ки нависам ки ба ман дар кор буд, нофаҳмо буд, ҳамагӣ 2 ё 3 саҳифа луғат нависам тамом. баъд озодона киноро медидагӣ шудам. албатта дар баробари ин боз аз YouTube клипҳо чизе ки бошад, ҳамаашро бо забони туркӣ. танҳо бо як сериал Чукурро баҳс накардам, ҳам Чукурро медидам, боз дар давомаш дигар филмҳоро, масалан Қавл, ки ба тоҷикӣ Қавл тарҷума кардан, сӯз, филми хело пурмаъно аст. ҳамонро фрагментҳояшро, яъне қисм 5 минут, 10 минут, 3 минут, ҳамин хел видеоро тамошо мекардам, мефаҳмидам, озод мефаҳмидам. ва дӯстони азиз, дар Instagram агар касе дида бошад, Instagramро дар поён гузоштам, касе ки дида бошад, бо забони туркӣ ҳар хел суханҳо, шеърҳо мегуфтам. ҳамин кори ман ба гап задани забони туркӣ, ба гуфтгӯи забони туркӣ хело кӯмак кард, хело забонро кушода кард. забони туркиро дӯстони азиз аз худ кардам. баъд аз ам ки сериали Чукурро баҳс кардам, сериали Курулуш Осмон хело кӯмак кард. сабабаш ин 2 филм дар 2 стил кардан. филми Чукур дар стили гапзании кӯчагӣ, инро ёд медиҳад ба шумо. филми Курулуш Осмон дар стили гапзадани адабӣ, яъне китобӣ. Курулуш Осмон филм таърихӣ аст, аз ҳамин хотир адабӣ гапзаданро ёд мегиред. Чукур бошад, ҳамин тарзи гапзании кӯчагӣ лаҳн карда ёд мегиред. азиз, ин 2 филм хело кӯмак кард барои омӯхтани забони туркӣ. дӯстон, дар аввали видео гуфтам ки ягон курс нарафтам, ягон китоб нахондам. сабабаш аввалаш вақт набуд, дуюмаш имконият набуд. ё ин ки аввалаш имконият набуд, дуюмаш вақт набуд. ҳамин хел дӯстони азиз, бисёре аз шумо медонам ки имконият надоред. бисёриятон имкониятатон бошад, вақт нест ё ки намефурад. дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо ҳамин усул, ҳамин методи ки ман ёд гирифтам тавсия медиҳам. сабабаш ин ки қулай ва хело роҳат аст ёд гирифтанаш, комфортно. ҳам кино тамошо мекунед, ҳам забон ёд мегиред. дӯстони азиз, агар ки ман ҳамин 1 ё 1.5 моҳе ки ман омӯзиши забони туркӣ кардам, инро омӯзиш ҳам нагӯямам мешавад. сабабаш кино тамошо кардам, худ ба худ забон ёд гирифтам, бо як тир дунишон шуд. албатта дӯстони азиз, мақсади омӯзиши забони ман барои Туркия омадану дар Туркия кор кардан барои ягон чиз набуд. дар ҳамон аввал барои дидани ҳамон филми Чукур буд, ки тоқат накардам ки бо забони русӣ тарҷумааш барояд. агар ки сабр мекардам, ҷиҳат мекардам, 2 ҳафта пас бо забони русӣ тарҷума кардан, тарҷумаашро баровардан. вале бетоқатӣ карда ва дидани ҳамон филм бо забони оригинал, яъне бо забони туркӣ сар кардам. ба ҳамин васила забони туркӣ ҳам аз худ шуд. шояд ки бисёре аз шумо бовар накунед ки то ки кино дида ки забон ёд мегирӣ, гуфта комментарий карданатон мумкин. ҳо дӯстони азиз, ҳамин хел шуд. ҳам кино дидам, ҳам забон ёд гирифтам. сабабаш хоҳиши ёд гирифтан, хоҳиши
фаҳмидани ҳамон забон хело баланд буд, хело зиёд буд. Агар хоҳиш бошад, ҳама чӣ мешавад. Everything is possible if you want. ҳама чӣ имкон дорад. ҳама чӣ имконаш ҳаст, агар ки хоҳиш бошад. хуб дӯстони азиз, шумо ҳам метавонед ин методро истифода баред, албатта ба фоидаи худатон. Ман намегӯям ки шумо бояд сериали Чукур ёки сериали Курулуш Осмонро бинед. Фақат ҳамин методро барои омӯзиши забони туркӣ истифода баред, чунки хело қулай аст барои омӯзиши забон. шумо метавонед дигар филмҳоро интихоб кунед, ҳамон филмҳое ки ба худатон маъқул аст. Албатта дӯстони азиз, танҳо бо дидани филм баҳс накунед, яъне ҳамин қадараш баҳс аст, роҳ гузаров ки ҳамин қабинен ёд мегиред. Не дӯстони азиз, хел нест. Дар баробари ин ҳатман дафтари луғат кунед, ҳатман клипу дигар чизҳоро бо забони туркӣ бинед. Қадами Қурбон Тамошокарданро баҳс карда ба забони туркӣ бинед. Клипи туркӣ, кинои туркӣ, ягон бурида саҳнаҳои кинои туркӣ, як гала кинои туркӣ. кинои сӯз аст, кинои ба гуфти худатон ҷангор аст. ҳатто метавонед ҳамон кинои домӯзиҳо мегӯед, чӣ мегӯед, калтакил аст. ба туркӣ кертенкелле аст. ба туркӣ кертенкелле аст. ҳамонро ҳам метавонед ба забони туркӣ бинед. ҳар кас ба ҳар кино завқ дорад. албатта дӯстони азиз, ин кор боз як фоидаи дигар дорад ки киноро бо забони агнав худаш тамошо мекунед. ин боз як кайфияти дигар дорад. овозҳои худи ҳамон актерҳоро мешунавед. умуман овозҳои агнав тарҷума мекунанд бо як овоз, ҳамон актерҳо бо як овоз гап мезананд. ин хеле нороҳат кунанда. хуб дӯстони азиз, шумо метавонед методро истифода баред, ҳам кино дида, ҳам забон бигиред. дар видеои баъдина иншоалло ки боз ягон маслиҳатҳо, ягон тавсияҳо дар бораи кадом филмро дидан, кадом филм хуб аст, кадом ҳеҷ набошад, кадом китобро хондан, иншоалло ки маълумот медиҳем. ин буд дӯстони азиз як маълумоти мухтасар дар бораи он ки ман чӣ хел ёд гирифтам. ҳар кас дӯстони азиз хоҳишаш ҳар хел методро мебардорад, хоҳишаш ҳар хел методро дилаш мекашад. касоне аст ки ба курсҳо мераванд, 3 моҳ, 6 моҳ, 12 моҳ мехонанд, баъд дар ахиру сертификат гирифтан, баъд фаҳмиш пайдо мешавад. касоне аст ки дар 3 моҳ ёд мегирад, касе аст ки дар 2 моҳ, касе аст ки ба мисли ман дар 1-1.5 моҳ ёд гирифта метавонад. он аз хоҳиши дарунии шумо вобаста аст. чӣ қадар алов, чӣ қадар энергия барои омӯзиши ҳамон забон сарф мекунед, чӣ қадар хоҳиш баланд аст, аз ҳамин вобаста аст. дар чанд муддат, дар чӣ қадар вақт ёд гирифтани шумо аз хоҳиши шумо вобаста аст. хуб дӯстони азиз, шумо метавонед як бор кино дида, якчанд луғат нависед, бо ҳамин 2 ҳафта пас биёед, ин хел намешавад, вақти худро сарф мекунед. дӯстони азиз, ин методро на фақат барои омӯхтани забони туркӣ, барои омӯхтани дигар забонҳо ҳам ҳамин методро истифода баред. бовар дорам ки кор медиҳад, фоидаовар аст. хуб аркадашлар, değerli do'stlar, ин буд якчанд маслиҳати ман, якчанд тавсияи ман барои омӯзиши забони туркӣ. иншоалло ки шумо ҳам ёд мегиред дар муддати хело кам. бовар дорам. барои ҳамаи шумо ташаккури зиёд. боз як бор дигар паноҳтон ба худо. то видеои баъдина.